рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ки ҳамасола санаи 1 июн қайд карда мешавад дар шаҳру диёти Исфара бо шукӯҳ шаомати хоса таҷлил гардид. бахшида ба ин сана дар ҳамаи муассисаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла дар хонаи бачагони шаҳри Кӯшороб ва мактаб-интернати махсуси бачагони қувваи босираашонсӯз ва зарири шаҳри Исфара чорабиниҳои идона доир гардида бошандагони ин муассисаҳо ба аёдату ғамхорӣ фаро гирифта шуданд. дар ҳамаи чорабиниҳо намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара иштирок ва аз ҷониби сарпарастони муассисаҳо барои бошандагон дастархонаҳои идона ороста шуданд. санаи 1 июн гулбоғи ба номи Сайфи Исфарангӣ ба ҳайси идгоҳи асосӣ ва макони баргузории чорабиниҳои идона қарор ёфт. аз субҳи барвақт инҷо иди гулҳову паррандагон намоиши маҳсули дасти аъзоёни маҳфилҳо ва озмунҳои гуногун аз ҷумла расмкашӣ дар рӯи асфалт оғоз гардиданд. Сегодня мы отмечаем День защиты детей. И я благодарна своей стране за то, что мы живем под голубым небом, под прекрасным Таджикистаном. И я горжусь и люблю свою родину очень сильно. Я буду делать то, что поможет нашей стране. ба мавзеи чорабинии раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода, намояндагони ҷомеаи меҳнатӣ, раёсати маориф ва шӯъбаи ҳуқуқи кӯдак ташриф оварда шодишарики кӯдакону наврасон гаштанд. меҳмонон нахуст аз гӯшаҳои гуногуне ки дар растаҳои гулпӯши гулбоғи ба номи Сайфи Исфарангӣ ташкил карда шуда буданд дидан намуда бо маҳсули дасти кӯдакону наврасон шинос гардиданд. бояд гуфт ки дар идгоҳ барномаҳои фарҳангии кӯдакистонҳо, гӯшаи саломатӣ ва аёниятҳои таблиғии тарзи ҳаёти солим, гӯшаи зиндаи ҳайвоноту паррандаҳои гуногун, гӯшаи техникони наврас, маҳфилҳои гуногун, бозиҳои варзишӣ ташкил гардида маҳсули меҳнати дастии хонандагону тарбиятгирандагони муассисаҳои томактаби шаҳр ба намоиш гузошта шуд ки кӯдакону наврасон аз тамошобинони асосии чунин гӯшаҳо буданд. маҳсули дастони моҳири толибилмони мактабҳо ва муассисаҳои томактабӣ бозгӯӣ аз он доштанд ки имрӯзҳо кӯдакону наврасони кишвар ба туфайли ғамхориҳои беназири давлат ва аҳли ҷомеа имрӯз ва ояндаи худро дар олами рангин ва хуррам дарёфт мекунанд. ғолибони озмун мусобиқаҳо байни кӯдакону наврасон бо ифтихорномаву диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар маркази фарҳангиву фароғатии ҷаҳони нав бошад бо иштироки шаҳрдори Исфара аттраксиони нав барои кӯдакон мавриди истифода қарор дода шуд. баъди тамошои барномаҳои омоданамудаи кӯдакон, раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода дар назди ҳозирин бо суханони табрикӣ баромад намуд. ӯ аз ини суханронии худ кулли кӯдакону наврасонро бо фарорасии рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон самимона табрику муборакбод намуда ба онҳо сеҳатмандию саломатӣ, хониши хубу аъло ва беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно намуд. таъкид гардид ки ҳамасола 1 июн дар ҷумҳурии Тоҷикистони соҳибистиқлол баробари дигар мамлакатҳои олам рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил мешавад ки ҳадаф аз он пеш аз ҳама ҷалби аҳли башар ба муаммоҳои кӯдакон, ғамхорӣ нисбати онҳо, муҳайё намудани шароити мувофиқи зист, беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ, таъмини ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии онҳо, таълим ва тарбияи ояндаи насли ҷавон аст.
зикр карда шуд ки дар тоҷикистон аксарияти аҳолиро ҷавонону наврасон ташкил намуда баҳри ҳимояи ҳуқуқии кӯдакон беҳтар намудани кори таълиму тарбия ва дастгирии кӯдакони ятиму бепарастор таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. раиси шаҳри Исфара ҳамзамон изҳори боварӣ намуд ки кӯдакону наврасон бо истифода аз фазои орому осуда ва шароити хуби истироҳату таҳсил чун насли ояндасоз ба камол расида бештару афзунтар тоҷикистони азизамонро дар ояндаи наздик чун кишвари соҳибтамаддун ва сарзамини сулҳу ормонҳои наҷиби инсонӣ муаррифӣ хоҳанд кард. дар барномаи фарҳангӣ таҳти унвони мо ғунчаҳои баҳори ваҳдатем дастаҳои хонандагони макотиби миёнии умумӣ ва муассисаҳои томактабии шаҳру диёти Исфара ширкат варзида тавассути шеъру тарона, рақсу бозӣ ва саҳначаҳои ҷолиби ибратбахш айёми ширини кӯдакӣ ва симои софу беғубори меҳани маҳбубро ситоиш карданд.